дуруд бинандаи азиз, мо силсилаи видео подкастҳоро идома медиҳем дар мавзӯи муҳоҷирати бехатар, махсусан ба Британия, ва умедвор ҳастам ки аз ин барномаҳо шумо албатта чизе барои худатон мегиред. Мо бисёр мехоҳем ки шумо ин наборҳоро ба дӯстони дигаратон, ки омодаи сафар ба муҳоҷират ҳастанд ё умуман дар андешаи рафтан ба масалан Британия ё кишварҳои дигар ба муҳоҷират ҳастанд, ин видеоро барои онҳо ҳам бифиристед, зеро ки донистани ин маълумот аз манфиат холӣ нест ва албатта шумо низ дар ин кори бисёр хуб ва нек шарик хоҳед буд. Ва мо бо мақсади як суҳбати бисёр хуб ва ҷолиб ва муфид даъват кардем аз Саид Муҳаммад Давлатов, мушовири лоиҳаи муҳоҷирати бехатари коргарони мавсимӣ аз Осиёи марказӣ ба Британия Кабири созмони байналмилалии муҳоҷират, нафаре ки шумо фикр мекунам ки бо он кас акай ошно ҳастем ва дар ин самт корҳои хеле зиёд ки барномаҳои хеле зиёди радиоӣ ва телевизионӣ доранд, ки мо бо истифода аз ин фурсат ба ишон ва ҷамъи ҳамкоронашон самимона изҳори сипос мекунем. салому алайкум, ташаккури зиёд бар шумо ки моро даъват кардем ва дуруд бар ҳама тамошобинони азизи шумо. Зинда бошед. Биёед аввалтар аз ҳама аз ин шурӯъ кунем ки шумо вазъи имрӯзаи муҳоҷиратро дар Тоҷикистон ва дунё ҳамчун як мутахассис, ки ҳамеша дар ин андеша ҳастед, дар ин самт кор мекунед, чӣ хеле арзёбӣ мекунед, кадом зуҳурот дар ин самт маъмул аст ва чӣ тағйиру дигаргуниҳо дар санадҳои ҳуқуқӣ мушоҳида мешаванд, ки донистани онҳо барои муҳоҷирони меҳнатӣ хуб аст ва манфиат аст. имрӯз тариқи расонаҳои хабарӣ мо мушоҳида мекунем ки дар тамоми дунё аллакай давлатҳое ки қабулкунандаи муҳоҷират ҳастанд, аллакай қонунҳои худро нисбати муҳоҷирон сахт карда истоданд. Масалан Россия, Аврупо, дигар давлатҳо, яъне ки ин чиз мушоҳида карда мешавад ба сабабу омилҳои зиёд дорад, албатта вобаста ба ҳар як давлат, лекин дар мисоли бозори кории масалан муҳоҷирати Британияи Кабир агар гӯем, дар он ҷо ҳам қонунҳо нисбатан сахт шуда истоданд ва онҳо кӯшиш карда истоданд ки дар ҳамин дохили давлати худ, яъне муҳоҷирати ғайриқонуниро ба нестӣ баранд. барои мисол дар Британияи Кабир соли 2023 қонуни нав қабул карданд ки пурра ба он равона шудааст ки муҳоҷироне ки тариқи масалан ламанш аст аз Фаронса ба тарафи Британия мегузаранд, пурра ино ба нестӣ баранд ва дар он ҷо гуфта шудааст ки касоне ки тариқи ғайриқонунӣ ба Британияи Кабир ворид мешаванд, ягон хел ҳуқуқи масалан ҳуқуқи гуреза шуданро надоранд, пурра бояд депорт карда шаванд, ягон намуд кор барои онҳо бояд ки пешниҳод карда нашавад. Яъне ин маҳдудиятҳо дар шакли қонун чиз шуд, яъне ки амалӣ шуд. Инчунин як қонуни баҳсбарангези дигарам доштанд ки ҳоло айни ҳол як сол шуд ки амал мекард, айни ҳол суди болоии Британия инро манъ кард, чунки ин гуфтам ки баҳсбарангез шуд. Инам бошад муҳоҷирон вақте ки дастгир мешуданд барои ихроҷ кардан, депорт кардан ба давлати Руанда равона карда мешуданд ва ин ҳоло амал намекунад, лекин якчанд муҳоҷиро аллакай аз Британия ба самти ҳамон давлати Африка равона карда шуданд. ин ҳама нишондиҳандаи он аст ки яъне ки муҳоҷиронро ба он водор мекунад ки бештар самти қонунӣ рафтан ба ҳамон давлатро яъне ки баррасӣ кунанд, пурра аз масалан омӯзанд қонунгузории ҳамон давлат чӣ хел аст, масалан қоидаҳои рафтор, қоидаҳои будубоши ҳамон давлатро пурра омӯзанд, баъд аз он азми сафар ё ки азми кор кунанд. Хуб, ташаккур мегӯям. Биёед дар мавзӯи суҳбат кунем ки чаро Британия фақат муҳоҷирони моро масалан аз кишварҳои дигар Осиёи марказӣ барои соҳаи кишоварзӣ ҷалб мекунад. Ва ин саволест ки бинандаҳои мо ҳам шояд ин саволро ба худашон медиҳанд. Бисёриҳо мехоҳанд масалан дар сохтмон кор кунанд, дар
дастрас кунии ғизо кор кунанд чун курьер масалан дар самтҳои дигар. Аммо Британия як маҳдудият ҷорӣ кардааст ки фақат дар хоҷагии кишоварзӣ ва фақат 6 моҳ. чаро самтҳои дигар инҷо нестанд? албатта дар Британияи Кабир бозори меҳнат ва масалан вакансияҳое ки ҳастанд хеле зиёд ҳастанд, дар самтҳои гуногун ҳастанд ва масалан камбудӣ дар самти сохтмон чиқале гуфтед, яъне ки бештар аз 100 000 масалан ҷои кори холӣ аст. ё ки самти дигар ки инҷа маҳдудият дида мешавад, ин ҳам бошад ҳамун ёрии тиббӣ ба пиронсолон ҳаст дар хонаҳои пиронсолон. Инам бештар аз 100 000 ҷои кори холӣ аст. ва ниҳоятан ҷои сеюм ин коргарони мавсимие ки шумо дар борааш савол додед ва дуруст аст. Вақте ки мо дар бораи барномаи коргарони мавсимӣ суҳбат мекунем, бояд як чизро ба инобат гирем ки ҳамин қисматам бештар аз тарафи шаҳрвандони давлатҳои Осиёи шарқӣ ба мисли Украина, Полша, Беларусия, яъне ки забт шуда буд гӯем. Яъне ки шаҳрвандони ҳамон давлатҳо мерафтанд бештар ва пурра бо кор таъмин мешуданд. ва ҳодисаҳое ки соли 2022 ба вуқӯъ пайваст, яъне ки ҷанги Украинаро дар назар дорам, ин ба он оварда расонд ки дар ҳамин самт камбудӣ зиёд шуд, яъне ки коргарони мавсимии дигар нарасид, масалан ҷойҳои кори зиёд шуд, ба ҳамон хотир рӯ овардан ба Осиёи Миёна. Ва имрӯз тибқи омори охире ки дорем, аз 4 давлати Осиёи Миёна ба мисли Қазоқистон, Қирғизистон, Узбекистон ва Тоҷикистон 78% коргарони мавсимӣ, яъне ки аз ҳисоби ҳамин давлатҳое ки номбар кардам ҳастанд. барномаи коргарони мавсимӣ ин талаботҳои начандон зиёд дорад. Аз ҳамин хотир шаҳрвандони мо бештар, умуман шаҳрвандони Осиёи Миёна ба ҳамин таваҷҷӯҳ доранд ва бештар ба он ки сафарбар мешаванд. ва самтҳои дигаре ки гуфтам ба мисли сохтмон, ба мисли масалан кор дар дигар ин ташкилотҳои дигари Британияи Кабир талаботош зиёдтар аст. Масалан дар он ҷо намуди виза ҳам дигар мешавад ва донистани забони англисиро дар сатҳи боло талаб мекунанд. Квалификатсия, яъне ки ҳамон тахассуси одам бояд ки дошта бошад. Инчунин як меъёри муайяни баланди маош аз тарафи корфармо муайян аст ва ин талаботҳоро иҷро кардан албатта на ҳар кас метавонад. ва ҳамин аст ки мо танҳо дар самти ҳамин барномаи коргарои мавсимӣ корманд дорем. фаҳмо. Хуб, чизи дигаре ки фикр мекунам барои бинандаҳоям бисёр ҷолиб аст, ин аст ки тамоми воситаҳои ахбори омма дар интернет, масалан лоиҳаи шумо ва боз барномаҳои радиоӣ ва телевизионӣ хеле зиёд барои огоҳии мардум пешниҳод мешавад ки масалан шумо чӣ хел бояд ба муҳоҷират биравед, ба кадом эълонҳо бовар кунед, ба кадом эълонҳо бовар накунед. Вале ҳоле ҳам мушоҳида мешавад ки мардума фиреб медиҳанд, ҳоле ҳам қалобони интернетӣ бо ҳамон як сценария пулҳои мардума мегиранд. барои чӣ инамин гуна ташвиқ ва тарғибот натиҷаи дилхоҳ надода истодааст ба назари шумо? аллакай мо дар кори ҳаррӯзаи худ ки муроҷиатҳои шаҳрвандон ба муроҷиати шаҳрвандон вобастагӣ дорад, аллакай ҳис карда истодаем ки аллакай ҳастанд нафароне ки муроҷиат мекунанд масалан барои санҷидани ин ё он корфармо. ин нишонаи он аст ки кам беш албатта натиҷа медиҳад ва барномаҳои зиёде ки аз ҷониби шумо карда мешавад, аз ҷониби дигар ҳамкорон. Инчунин мо дар самти иттилоъдиҳӣ дар тамоми ноҳияҳо чорабиниҳои иттилоотиро бо ҳукуматҳои ноҳия, бо ҳамон шуъбаҳои муҳоҷирате ки дар ноҳияҳо ҳастанд кардем. Инчунин ба наздикӣ яке чорабинии хуби дигарам ташкил кардем. аз ҷумҳурии Қазоқистон даъват кардем мутахассисони байналмилалӣ ки барои кормандони мақомоти корҳои дохила, барои кормандони худи вазорат, ти меҳнат, муҳоҷират ва шуғули аҳолӣ, хадамоти муҳоҷират ва ниҳодҳои он дар минтақа як
семинар омӯзиш гузаронданд ки дар самти амин мубориза бар зидди амин қалоби онлайнӣ буд ва назари мутахассисон ин аст ки қалобон бахусус қалобони онлайнӣ хеле пешрафта ҳастанд, донишҳои худро мукаммал мекунанд. Масалан мо дар як самт агар мардума огоҳ кардем, аллакай гуфта будем дар барномаҳои гузашта ки ба тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ масалан чиз Instagram, Facebook, TikTok кор накобед, ба тариқи Telegram ва WhatsApp масалан суҳбатҳои дуру дароз накунед, маблағ нагузаронед. Аллакай онҳо худро иваз карданд. Масалан ҳозир қалобон аллакай роҳҳои дигари қалобиро истифода бурда истоданд. Мо мегуфтем пештар ки масалан қалобон онлайн интервю намегузаронанд. Аллакай гузаронда истоданд. ва онҳо ҳама вақт пеш ҳастанд, донишҳои худро пеш мекунанд ва муваффақ ҳам мешаванд. Лекин ин набояд боиси он гардад ки мо роҳ афтода шавем. Мо бояд ки барномаҳои иттилоотиро зиёд кунем. Мо ҳозир боз кори дигарам кардем, бо кумитаи дин ҳамкорӣ кардем ки дар ҳамун кори ҳаррӯзаи худшон масалан дар масоҷид ки масалан суҳбатҳо мекунанд бо мардум ва минбар доранд, оиди ин мавзӯъҳо суҳбат кунанд, то ки мардум ҳама огаҳ бошад. Ва худи ҳамин гирифтани дониши рақамӣ ҳам албатта кӯшиши ҳар як нафарро талаб мекунад ки бояд ки дар ин самт аз болои худаш кор кунад. бале вохира мардум аллакай аз суҳбатҳои шумо ва аз барномаҳои дигар медонанд ки ҳамагии 5 ширкат аз Британия расман иҷозат дорад ки коргарони мавсимиро аз кишварҳои Осиёи марказӣ аз он ҷумла Тоҷикистон ҷалб кунад. Мардум ҳамин рӯйхатро аз куҷо метавонанд пайдо кунанд? Рӯйхати ҳамино дар куҷо аст? Ва ширкатҳое ки ба қалобӣ машғул ҳастанд аз ширкатҳои расмӣ чӣ тафовути барҷаста доранд? чӣ ки дар барномаҳои гузашта гуфта будем, ширкатҳои аслӣ ба воситаи ҳамун сайтҳои ёки сомонаҳои расмии худ фаъолият мекунанд. албатта гирифтани инҳо ягон мушкилӣ надорад. Мо дар ҳама шаҳру ноҳияҳое ки ҳаст албатта ки шӯъбаҳои муҳоҷират ҳастанд, марказҳои машваратӣ дар худи марказҳои вилоятҳо ҳастанд. Лекин аз ҳама роҳи осонаш ин рақами хати оҷилӣ аст ки созмони байналмилалии муҳоҷират дар якҷоягӣ бо вазорати меҳнат ино амалӣ карданд. ҳар як нафар ба ҳамин рақами 900-800 занг зада оиди дилхоҳ мавзӯи муҳоҷират метавонад савол тиҳад. Инчунин дархост карда метавонад ки масалан ҳамин рӯйхати корфармоҳо ёки операторони асосие ки дар Британия ҳастанд пешниҳод кунед. яъне ин як роҳи осонаш ҳамин аст. бале хуб шумо метавонед ягон ҳодисаи аҷоиба нақл кунед ё ягон рӯйдод ё ягон суҳбати охире ки вобаста буд ба муҳоҷирати меҳнатӣ, вобаста ба ҳолатҳои қалобӣ, вобаста ба намедонам кадом як машварате ки шумо доден ва дар як чанд муддати охир рух дода буд? албатта мо қариб ҳар рӯз дар хонаи машваратдиҳӣ ки якҷоя бо хадамоти муҳоҷират бо маркази машваратӣ ва омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ дар шаҳри Душанбе ки дар назди хадамоти муҳоҷират аст ташкил кардагӣ ҳастем ва он ҷо машварат медиҳем. муҳоҷирон ниҳоят зиёд мебиёянд бо ҳар як бо мушкилии худ ва ҳастанд нафароне ки ба қалобӣ рӯбарӯ шудагӣ ҳастанд ва муроҷиат мекунанд. Масалан рӯзҳои наздик яке аз муроҷиаткунандагон омад ва ҳуҷҷатҳои ки дар дасташ буд вобаста ба Британия аз ноҳияи Қубодӣ он нафар буд 25 000 сомон аллакай пардохт кардагӣ аст. Гуфт ки ҳама ҳуҷҷатҳом омода аст, ман бояд равам. ҳаминам муҳлаташа муайян мекардед кай мерам ба куҷо рафтанам мешавад. Вақте мебинем ҳама қалбакӣ аст. ва вақт барои ман як чиз ҷолиб буд ки вақте гуфт ки ман визам тайёр аст, ман гуфтам шумо аз ҳамун ноҳияи худтон ягон ҷо ба рафтагӣ будед? гуфтанд ки не, яъне дар ноҳияи худ дар хонаи худаш истода аллакай визаш омода шудагӣ аст. мо медонем ки виза яъне ки рафтан ба ҳамун маркази раводид ва гирифтани виза талаб мекунад ки шахс бояд худаш равад, ҳуҷҷати расмиашро пешниҳод кунад, масалан изи даст меспорад, изи чашм меспорад ва дар 2 ҳафта масалан уно тайёр мекунад. яъне бе иштироки шахсии одам виза дода намешавад. вақте он кас гуфт ки визаам омода аст ва гуфтем биёр нишон де. вақте нишон медиҳад визаш дар шакли масалан сурат бо
бо сурати худаш дар як коғази сафед монда расм гирифта равонаш карданд. яъне то ҳамин дараҷа оно пешрафта шудагӣ ҳастанд ки тамоми намуди ҳуҷҷатро қалбакӣ карда барои муҳоҷири мо равон мекунанд. خب بیننده عزیز، ویزا وقتی که برای شما میگن که او ویزا رو روان میکنیم شما فلان مقدار مبلغ پرداخت کنید، این ویزا چیزی نیست که همچون یک کاغذ سفید براتون روان کنن. یک استیکری علویده است که شما برای این خودتون باید مراجعت کنید به کنسولگری یا به سفارتخانه یا به مرکز ویزا، اون جایی که مثلا رسما فعالیت میکنند و خودتون برای گرفتن آن میروید. یعنی این طور نیست که مثلا کسی به جای شما اون رو براتون پیشنهاد کند و ورقای سفیدی که براتون میفرستونن این ورقه ویزا نیست و خلبان میتونن که دلخواه حجت رو برای شما فرستونن و شما باور نکنید که این حجت‌های اصلی هستن، اونا قلبکی هستن و شما هیچ وقت به اون که به متخصص مراجعت نکرده باشین با کسی پول نگذارونید. البته در دایره این سفر بعضی پرداخت‌های هستن که ما بعدتر به این موضوع برمیگردیم، اما این طور که برای حجت‌ها را تیار کردن پول بگذارونید یا مثلا فلان مقدار مبلغ پرداخت کنید، این چیزا همش دروغند و شما را فریب میکنن. خب بیاید درباره اجازتنامه صحبت میکنیم. اجازتنامه که برای مثلا جلب کارگران موسمی پیشنهاد میشد اون رو وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی میدهد و همین چگونه شکل و ساخت دارد و آیا مردم میتونن از همون کارفرما این چی را پرسن. من در نظر دارم حالتایی که مثلا مردم چه خیلی فهمند که فلان شرکتی که اونها رو به کار دعوت کرده ایستاده است مثلا اجازتنامه رسمی دارد، در اون اجازتنامه کدام معلومات‌ها درج شدند؟ иҷозатнома барои сафарбар кардани шаҳрвандони тоҷикистон барои кори мавсимӣ ба британияи кабир ҳоло танҳо барои як муассиса дода шудагӣ аст. ин ҳам бошад муассисаи давлатӣ, марказҳои машваратӣ ва омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ ки дар шаҳри душанбе фаъолият мекунад ва инчунин чунин марказҳо дар хуҷанд, бохтар ва хорух ҳам ҳастанд. яъне иҷозатнома албатта ба бисёр корхонаҳои шахсӣ ё ки хусусӣ ҳам дода мешавад, лекин ҳоло дар ҳамин самте ки гуфтем, самти британияи кабир, самти коргарони мавсими британияи кабир, танҳо ҳамин марказҳо иҷозатнома доранд. میدونید من برای چی سوال دادم؟ برای که من دیروز در اینترنت یک نوار تماشا کردم، یک جوان که شاید در بریتانیا بود نمیدونم و میگفت که اگر میخواهید که به بریتانیا روید مرامت به من مراجعت کنید، من برای شما میگم که چی حجت رو جمع کنید. و من میدونم که شاید هزارها نفر به او باور کردن به خاطری که او در کوچه های بریتانیا میگردد و نشان میدهد که در همون کوچه ها هست، مردم به او باور بیشتر میکنن. و من برای همین سوال دادم که فقط در بریتانیا بودن یعنی که حقوق نمیدهد که شما مهاجرانی توجیکستانی رو گیرین دعوت کنین، خودتون مستقلانه حجت‌های اون رو جمع کنین، پولشون رو بگیرین. من همیشه در نظر داشتم. البته بسیاری از نفران باز از نام شرکت‌های زیادی که در همون سامانه رسمی حکومت بریتانیا است از همون استفاده برده و خود رو نماینده همون شرکت‌ها معرفی کرده با مردم حجت روان میکنند. چخیلی که ما در بالا گفتیم дар барномаи коргарони мавсимӣ танҳо 5 ширкат фаъолият мекунанд. ин ҳам бошад ширкати профорс аст, ширкати ҳобс, конкордия, фрутфул ҷобс ва агриHR. яъне гуфтам ки дар бораи ино ба касе ки маълумот лозим бошад, яъне ки тариқи телефони боварӣ ё ки дигар омадан ба худи марказҳои машваратӣ маълумот гирифта метавонанд. ва худи ширкатҳое ки дар британия фаъолият мекунанд онҳо низ ҳуқуқи даъват кардан надоранд. ва чӣ ки шумо гуфтед шахсиятҳои алоҳидае ки масалан дар британия ҳастанд даъват мекунанд, албатта ба онҳо бовар кардан лозим нест. ягон шахс на шаҳрванди тоҷикистон на шаҳрванди британия дар алоҳидагии худ даъват кардан наметавонад. ҳуқуқи яъне ки ҳамун литсензияи махсуси ҳукумати британия аст ки танҳо ба ҳамин 5 ширкат дода шудааст. ва онҳо чӣ хел фаъолият мекунанд? омада бо дар вақти дар тоҷикистон фаъолиятҳои худро амалӣ мекунанд, мебиёянд дар асоси шартнома. ва чӣ хеле ки гуфтам маркази машваратӣ ки дар назди хадамоти муҳоҷират аст литсензия дорад ва танҳо ҳуқуқи ҳамкорӣ карданро бо онҳо дорад. бубинед ман шунидам ки аз чанд кишвар аз он ҷумла аз кишвари мо низ баъзеҳое ки барои кори мавсимӣ ба британия рафта буданд баъд як муддат аз он ҷо гурехтанд ва кӯшиш карданд ки корҳои дигар анҷом диҳанд. ин то кадом андоза ғайриқонунӣ аст? онҳоро чӣ ҷазое интизор аст ва оё ҳамин кори масалан ҳамватанони мо аз тоҷикистон ва аз осиёи марказӣ барои муҳоҷирони дигар масалан
таъсири бад намерасонад? албатта чунин ҳолатҳо ҳастанд нафароне ки ҳамин барои кори мавсимӣ 6 моҳа мераванд ва онҳо уҳдадор ҳастанд ки ҳамин муҳлати 6 моҳаи раводидашон ки ба анҷом расид дар давоми 10 рӯзи охир аллакай рахти сафари худро банданд ва аз Британияи Кабир берун бароянд. Инчунин ҳамун маълумоти худро нисбати он ки масалан аз он давлат баромаданд ба корфармои худ расонанд ва онҳо қайд мекунанд ина ки масалан корманди мо ҳамин сана баромада рафт. Барои даъвати дуюмбора ин чиз лозим аст. Лекин ҳастанд нафароне ки истоданд, масалан муҳоҷири ғайриқонунӣ шуданд, дигар роҳҳои ғайриқонунӣ истифода бурда ба корҳои дигар машғул ҳастанд ва шумо дуруст қайд кард. Албатта ин чиз боиси он мешавад ки фоизи инҳо ки зиёд шуд ба таъсири бад мерасонад ба шаҳрвандони дигар. Масалан метавонанд ки дигар гӯянд ки мо аз ин давлат дигар корманд намегирем ва дар мисоли давлати ҳамсоямон Қирғизистон мо мебинем ки онҳо аз 6000 корманде ки дар Британия доштанд соли 2023 соли 2024 аллакай ба 10000 расид. Яъне онҳо зиёд карданд шумораи кормандонашонро. Лекин аз Тоҷикистон мутаассифона ҳамон рақаме ки буд оморҳо тибқи оморҳое ки аст зиёд нашудааст. хуб ман боз шунидам ки баъзеҳо дар мавриди шартномаи яксола суҳбат мекунанд, мегӯянд имконпазир ҳаст ки яксола шартнома банданд ва баъзеҳо ба ин чиз бовар мекунанд. То кадом андоза ҳамин чиз дуруст аст? дар худи лоиҳа ҳамин ки дар Британияи Кабир ҳаст, яъне ки барномаи мукаммал аст, дар он ҷо 6 моҳа гуфта шудагӣ аст. Лекин суҳбатҳо ҳастанд, қайд мекунам ки танҳо суҳбатҳо ҳастанд ки дар аз ҷониби худи ҳамун хоҷагиҳои кишоварзӣ ассотсиатсияи онҳо ки ҳамин 6 моҳ барои кор дар хоҷагиҳои кишоварзӣ кам аст, зиёд кардан лозим ва ҳамин чӣ мегӯянд дискуссияҳо баҳсҳо дар парлумонашон ҳам ҳатто ҳаст ки биёед 9 моҳа кунем. Лекин ҳоло ин чиз қабул нашудааст. Яксола будагиш ин албатта ки нодуруст аст ин маълумот. ҳоло 6 моҳ ки пештар буд ҳамон боқӣ мондагӣ аст. хуб тавре ки болотар гуфтем, барои баъзе хизматрасониҳо муҳоҷироне ки ҳатто қонунӣ ба Британия мераванд бояд баъзе маблаға пардохт кунанд. Ман мехоҳам ки шумо барои бинандаҳои мо гӯед ки барои кадом кор чӣ қадар маблағ бояд пардохт шавад ва ин дар куҷо бояд пардохта шавад? қадамҳо дар ҳамин иштирок дар барномаи коргарони мавсимӣ аз чӣ оғоз меёбад? Якчанд қадам дорад. қадами аввал масалан бо оператор ҳамсоб масалан дар сайти оператор даромада анкетаи онро пур кардан. Масалан қадами якум бепул аст албатта. қадами дуюм онҳо агар лозим донанд шуморо даъват мекунанд барои интервю. Интервю метавонад ки онлайнӣ бошад ё ки ҳастанд операторое ки ба Душанбе омада масалан интервю мегиранд. Интервю ҳам бепул аст. танҳо хароҷот чӣ мешавад? Масалан шаҳрванди мо агар аз Душанбе дур истиқомат кунад, омаду рафт дигар албатта ин пардохтро мекунад. Дигараш бепул аст. Баъд аз он қадами дигар ин пешниҳоди ҷойи кор аст. Пешниҳоди ҷойи кор дар почта мебиёяд ва он ҷо навишта шудааст ки масалан кор аз чӣ иборат аст, дар куҷо қарор дорад, ҳама ҳамон ҳуқуқҳо ва уҳдадориҳое ки дар шартнома дар оянда дарҷ мешаванд дар он ҷо ҳастанд ва аз шаҳрванд талаб карда мешавад ки розигии худро дар ҳамин ҷо тасдиқ кунад, яъне ҷо ҳа недорад. вақте ки шумо ҳазир кардед ки ман ба ҳамин кор розӣ ҳастам, пайи тайёр кардани даъватнома ва ё ба забони дигар мегӯянд сертификати спонсорӣ, яъне сертификат спонсорства мешаванд. Ин чӣ ҳуҷҷат аст? Ин ниҳоят ҳуҷҷати муҳим аст, дар шакли рақамӣ меояд ва инам ҳамон корфармо аз ҳукумати Британия мехарад, яъне ки ин бепул нест, лекин барои шаҳрванди мо ин равонаш мекунанд ба таври ройгон. баъд аз он қадами дигар мешавад, яъне ки супоридан барои раводид, барои виза. дар ин кор кормандон, мутахассисони марказҳои машваратӣ ки дар боло гуфтам вазифадор ҳастанд, албатта ин кор анҷом медиҳанд ва барои шаҳрванд
анкетаи визаро пур мекунанд ва дар ҳамин ҷо хароҷотҳои қонунӣ сар мешаванд. яъне ки бояд ки шаҳрванд маблағи муайян барои виза ки айни ҳол 319 фунт аст ва инчунин хароҷоти консулиро супорад. хароҷоти консулӣ 76 фунт дар ҷумҳурии мо муайян шудааст. дар маҷмӯъ гӯем 400 фунт мешавад ва ин вобаста ба ҳамон курсе ки аст. яъне ки хароҷоти қонунӣ ҳамин аст. баъд аз он хароҷоти дигаре ки аст, ин гирифтани билети ҳавопаймо ба ду тараф, рафту омад, инчунин аз ҳамон аэропорт, масалан аз ҳамон фурудгоҳи Британия рафтан ба хоҷагии кишоварзӣ ҳам ин хароҷоти ҳамон худи шаҳрванд аст. ҳамон маблағи пардохти масалан визаву консулу чизора бояд дар куҷо супоранд? барои ки аксарияти бачаҳое ки фиреб мехӯранд, онҳо ба кадом як суратҳисоб мегузаронанд, ба кадом як намедонам ҳисобҳое ки аслан ҳеҷ маълум нест ки аз ки аст. хуб шумо хубтар мебуд мегуфтед ки дар куҷо мегузаронанд ё чӣ хел пардохт бояд кунанд? бале, мо тавсия медиҳем ки пур кардани анкетаи виза, яъне ки ба ин қадам ки омаданд ва пардохт кардани маблағ агар лозим бошад, ба марказҳои машваратӣ муроҷиат кунанд. мутахассис худ анкетаи визашонро пур мекунад ва дар гузарондани маблағ ба ҳамон суратҳисоби ҳукумати Британия ки ҳаст, яъне ки кӯмак мекунад ва ина масалан ба воситаи ҳамёнои электронӣ ки ҳаст, ба мисли масалан бисёр машҳур ҳастанд дар тамоми давлатҳо, ба ин ҳамёнои электронӣ гузаронда намешавад. ва дар ин мавзӯъ бисёр гуфтем дар барномаи гузашта. хуб мешавад ки дар ҳамин қадам омадан ҳар як нафар ба мутахассис муроҷиат кунад ва корро беҳтар мешавад ки мутахассис анҷом диҳад. бале, хуб бинандаи азиз, аввал ин ки даъватнома ва ин ки суҳбатҳои шумо ғайр аз суҳбатҳои онлайне ки инҷо мутахассис гуфтанд, тариқи почта сурат мегирад. яъне шумо бояд почта дошта бошед ва шумо фаҳмед ки почта ин тиктоку, инстаграму, ютубу ин чизо нест. ва баъзеҳоро ман мешунам мегӯянд ки ба сайти ман даро мегӯянд, яъне ки ҳамон саҳифаи худашона онҳо мегӯянд ки сайти ман аст. яъне баъзе мафҳумҳоро мо камакак нодурусттар истифода мебарем. барои ҳамин шумо албатта бояд почта дошта бошед ва почта ин комилан чизи дигар аст ва умедворам ки шумо аз мутахассис мепурсед ва рамзи онро нигоҳ медоред, чун даъватномаро бароятон ки фиристоданд, шумо бояд онҷо ворид шуда ҳар рӯз ё ба воситаи смартфони худ, телефони худ бояд санҷиш кунед ки ба шумо даъватнома фиристоданд ё не. ва гузашта аз ин вақте ки аз шумо талаб мекунанд ки пул бояд пардохт кунед, шумо ҳатман ба мутахассис муроҷиат кунед. 900 800 800 дар ин рақам ватсапу телеграм ҳам ҳаст. аз хориҷ, аз дохили Тоҷикистон метавонед муроҷиат кунед. пурсед аз мутахассис ки ман ин пула гузаронам ё нагузаронам. яъне мутахассис бароятон мегӯяд ки шумо воқеан бо қалоб суҳбат доред ё бо ширкатҳои ҳақиқӣ. хуб, биёед ба саволи дигар мегузарем. дар ин лоиҳа шумо кори фаъолият мекунед ва вобаста ба масъалаи муҳоҷирати бехатар инҷо вазорату идораҳои давлатии Тоҷикистон ҳам ҳамкори шумо ҳастанд ва кадом корҳоро онҳо анҷом медиҳанд ва оё мардум дар минтақаҳои худашон метавонанд ки ба ин сохторҳои давлатӣ муроҷиат кунанд? бале, созмони байналмилалии муҳоҷират дар ҳамкорӣ зич қарор дорад бо вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, бо хадамоти муҳоҷират ва ниҳодҳои он дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ. яъне ҳар як фаъолияте ки мо анҷом медиҳем ин дар якҷоягӣ мешавад ва дар худи агар сатҳи ноҳия гӯем бахшҳо ва шуъбаҳои муҳоҷирати ноҳияҳо ҳастанд ва ҳар як нафар дар вобаста ба ҳамон дилхоҳ саволи худ нисбати муҳоҷират метавонад ки ба ҳамин шуъбаҳо ё бахшҳо ки дар назди ҳукумати ноҳияҳо ҳастанд муроҷиат кунад. ва мо кӯшиш мекунем дар худи лоиҳаи худ ё ки дар маҷмӯъ тамоми фаъолиятҳое ки аз ҷониби мақомотҳои давлатӣ масалан пиёда карда мешаванд, мо дар ҳама самтҳо кӯмак кунем. кӯмакҳои техникӣ масалан ё ки кӯмакҳои масалан омӯзишӣ, мутахассисое ки масалан дар марказҳои машваратӣ ҳастанд омӯзонда мешаванд
ба онҳо таҷҳизоту масалан таҷҳизоту барои осон кардани кори онҳо пешниҳод карда мешавад. Яъне ки мо ҳама тарафа дастгирӣ мекунем то кори онҳо як сатҳи баланд бароҳ монда шавад. дар мавриди сафарҳои такрорӣ мехоҳам пурсам. Баъзее ки рафтанд ба Британия бо маротибаи дуюм мехоҳанд бираванд, то кадом андоза ин чиз имконпазир аст ва барое ки масалан маротибаи дуюм шуморо даъват кунанд, муҳоҷири миллати мо бояд чӣ корҳоро анҷом бидиҳад ва чӣ шартҳоро иҷро кунад? албатта вақте ки мо соли 2024 анҷом ёфт, дидем ки аксарияти ҳамун ширкатҳо, операторони расмии барнома коргарони дуюмсола, сеюмсолаи худро даъват карданд. яъне онҳо ҳар як корфармо, масалан хоҷагӣ кишоварзӣ ҳам ки бошад, ба ҳавасманд аст ки нафареро даъват кунад ки аллакай корро медонад, масалан омӯзонда шудааст ва аз ӯ розӣ аст. ба ҳамин хотир бештар аз гӯем аз ҷумҳурии Тоҷикистон масалан бештар аз 95% нафароре даъват карданд ки ҳамашон солҳои гузашта иштирок доштанд. ва чӣ талабот аст? агар ферма ё хоҷагии кишоварзие ки бевосита фаъолият мекунад корманд аз ӯ розӣ бошад ва ба оператор гӯяд ки масалан ҳамин корманд барои ман лозим аст, албатта даъваташ мекунам. ва дар ин самтам як мушкилӣ буд ки аллакай ина дар барнома ва ина бартараф кардан ва қоидаи навам ҷорӣ кардан аз 11 ноябр ҳамин рӯзҳои наздик амал қарор гирифт. ин ҳам бошад пештар буд масалан корманд вақти 6 моҳ кор мекард, бояд 6 моҳи дигар берун аз давлати Британия қарор медошт ва корфармо наметавонист ки сари вақт масалан зироаташ пухтааст, масалан наметавонист ки тезтар даъват кунад, чунки 6 моҳ интизор шудан дар кор буд. ҳоло ина бартараф кардан ва инам мавриди амал қарор гирифт ки ба корфармо ҳуқуқ дода шуд ки давоми 4 моҳ баъди 4 моҳ кормандашро метавонад пас даъват кунад. яъне бинандаи азиз, оне ки дар тараддуди сафар ба Британия ҳастед, он ҷо бояд бачаи хуб буд, агар бисёр содда гӯем, бояд бачаи хуб шуд, меҳнат кард, кор кард ва аз доираи ҳамун чорчӯбаи қонун бояд берун нарафт. он вақт дар вақте ки масалан муҳлат тамом мешавад, шумо бояд ба хона баргардед, ба назди зану фарзандонатон ва ин шанси шуморо барои даъвати дубора зиёдтар мекунад. яъне шумо он ҷо агар коргари хуб буден, қоидаҳоро риоя карден, яъне нагурехтен, масалан дар ҳолати ногувор нагузоштен масалан корфарморо, оператор дар ин бора огоҳ мешавад ва оператор метавонад ки шуморо бозам даъват кунад ба хотире ки шумо аллакай дар боварии онҳо ҳастед. хуб, бубинед як чизи дигар аст дар мавриди ҷинс. масалан занон ва мардҳо то кадом андоза онҳо баробар интихоб мешаванд ва дар мавриди суғуртаи тиббие ки ҳаст, ки муҳоҷирони меҳнатӣ худашон бояд пардохт кунанд ё ин кора хоҷагиҳо ба дӯш мегиранд? чӣ хел аст? мавзӯи иштироки занҳо ниҳоят мавзӯи нозук аст. албатта дар Британия кави дар кори мавсимӣ кори мардона ва занона ҷудо шудагӣ нест, яъне ҳама баробар кор мекунанд. лекин дар қабули занҳо умуман дар инҷа баланс нигоҳ дошта мешавад ва онҳо кӯшиш мекунанд ки ҳамин азбаски занҳо иштирокашон кам аст, бахусус аз Тоҷикистон кам ҳастанд занҳое ки иштирок мекунанд, онҳо бештар занҳоро ҷалб кунанд. ва як нозукияш ҳаст ки масалан ба ҳамин занҳо дахл дорад ва дар барнома ин чиз бисёр нозукона дарк шудагӣ аст ки занҳо дар Британияи кабир аз ҳуқуқи масалан гирифтани маблағ ҳангоми ҳомиладорӣ, яъне ки ин ҳуқуқро надоранд. аз ҳамин хусус вақте ки зан иштирок мекунад дар вақти гузаштани интервю ё ки дар худи процесси омодасозии ҳуҷҷатҳо бояд ки аз ҳамин агар ҳамин ҳолати ҳомиладорӣ бошад, бояд ки хабар кунад ва қатъ кунад масалан қадамҳои дигаре ки ҳаст. чунки вақте ки дар он ҷо меравад, барнома иҷозат наметиҳад ки масалан тамоми масалан ҳуқуқҳое ки барои шаҳрвандони худаш дорад, барои муҳоҷири мавсимӣ пешниҳод кунад. барои ҳамин инам нозук аст. нисбати суғурта гуфтед, бисёр мавзӯи муҳим аст ин чиз ва бисёр ҳамун инам дар парлумонашон бисёр чӣ мегӯянд, як баррасӣ мешавад, дискуссияҳо мешавад ва онҳо мехоҳанд ки
қонунгузорон дар назар дорам, мехоҳанд ки ҳамин ба пурра бар дӯши корфармо вогузор карда шавад. ва имрӯз чӣ хел аст? Масалан соли 2022 аз маоши муайяни коргари мавсимӣ 12%, агар дар як ҳафта аз 242 фунт зиёд мешуд, 12% мегирифтанд. Масалан ина кам кардан. Соли 2023 аллакай ин ба 10%, масалан соли 2024 ба 8% оварда расонд. ҳоло инҷа яъне ки 8% аст кам кардан. ин нишонаи он аст ки оҳиста оҳиста ина кам мекунанд ва пурра мехоҳанд ки ба уҳдаи корфармо вогузор карда шавад. чунки инам як чиз гӯем, як вазнини ба сари муҳоҷир аст. хуб, саволи дигаре ки ман мехоҳам шумо пурсам дар мавриди қурбониёни қаллобиҳои интернетӣ аст. бисёриҳо масалан ба умед мешаванд ки баъди он ки пулҳошон аз даст додан, бо дилшон ба умед аст ки оли онҳоро бармегардонанд, ба мақомот муроҷиат мекунанд, ба шумо ҳам шояд муроҷиат мекунанд. То кадом андоза ин имконпазир ҳаст? бубинед вақте ки фиреб хӯрд, то кадом андоза имкон дорад ки маблағҳоро баргардонад ва оё баргардонда метавонад ё не? дар мавриди қаллобӣ албатта сухан бисёр аст, лекин як чизои нозукиша бояд гуфта гузарем ки мо бо шумо дар бораи масалан ватсапу телеграм суҳбат кардем. дар интернет имконияти харидани рақамҳои виртуалӣ вуҷуд дорад ва қаллобон аз ин бисёр истифода мебаранд. рақами виртуалӣ чи аст? яъне ки ин дар ягон ҷо сабт шудагӣ нест, дар он ҷо даромада, дар сайти махсус даромада рақами дилхоҳ давлатро мегиранд. ва вақте ки масалан бо шаҳрванди мо дар алоқа мешаванд ба тариқи ватсап ва телеграм ва аз ҳамун рақам истифода мебаранд, масалан рақами британияи кабир мебарояд ва ин ҳам боиси он мешавад ки шаҳрванди мо бовар мекунад ки ин нафар дар британия қарор дорад, чунки рақами британия аст. лекин рақамҳо виртуалӣ ҳастанд, яъне ки хаёлӣ ҳастанд ва вақте ки фиреб мехӯрад, масалан маблаға мегузаронад, албатта ёфтани ин нафарон хеле мушкил аст, чунки мавқеи географишон номуайян аст. шаҳрванди куҷо ҳастанд, ки ҳастанд, номуайян аст. ва ҳамин семинаре ки ман дар бораш гуфтам, дар онҷа аз мақомотҳои қудратиам буданд, нафароне ки бо онлайн ҳамин бехатарии онлайнӣ вобаста ҳастанд ва дар ҳақиқат тасдиқ карданд ки мушкил аст ёфтани ин нафарон. аз ҳама роҳи хуб ин ҳамин баланд кардани донишҳои рақамӣ аст ки ҳар як шаҳрванд, барое ки интернет як чизе аст ки рӯз ба рӯз дигар мешавад, нав мешавад. ин ягона роҳ нев, аллакай гӯем ки яке аз роҳҳои беҳтарин, яъне хубтаринаш ҳамин аст ки мо бояд ки эҳтиёткор бошем дар истифодаи интернет ва дар ҷустани кор дар ҳамун хориҷа. яъне агар мешавад гуфт ки вақте ки шумо маблағҳои худро гузарондед аллакай ба онҳо, дигар ба умед нашавед ки онро бармегардонед. яъне агар бисёр содда карда гӯям ҳамин аст. беҳтар он аст ки шумо пештар аз он ки ин маблаға гузаронданӣ мешавад, ба мутахассис муроҷиат кунед. а вақте ки шумо маблағҳоро гузарондед, ин қариб ки ба сифр баробар аст, имкони баргардондан ва ин бисёр душвор аст. бубинем ки аз як сурати ҳисоб ба дигараш мегузарад ва ҳамин гуна ин сурати ҳисобот дар хориҷи кишвар ҳастанд баъзешон ва қариб ки имкон нопазир аст. барои ҳамин пештар аз он ки шумо маблаға мегузаронед, шумо саросима нашавед. шумо ине ки як хусусияти хоси қаллобон ҳамин аст ки онҳо шуморо саросима мекунанд. бале агар ҳамин рӯз мегӯяд пула нагузарондед, тамом пагод ҷо банд мешавад, дигар шумо намеравед ва шумо ҳамин чиз бовар мекунед ба ҳамин чиз ва шумо маблаға мегузаронед. барои ҳамин пештар аз он ки маблаға мегузаронед, 900 800 800 занг бизанед ва маълумоти бештар бигиред. хуб, бисёриҳо оли вақте ин суҳбати моро тамошо мекунанд, дар андешаи рафтан ба британия мешаванд ё шояд баъзеҳо аллакай дар ин фикр ҳастанд ва албатта хуб аст ки ҳамватанони мо мехоҳанд ки сатҳи зиндагишон беҳтар шавад. масалан аз русия камтар дуртар бираванд, яъне ҷое бираванд ки ҳам пули зиёдтар кор кунанд, ҳам меҳнаташон яъне қадри бештар шавад. чӣ тавсияҳои асосиро шумо ба онҳо медиҳед? чӣ кор бояд кунанд ва чӣ корро бояд накунанд? мо бояд як чизро қайд кунем ки мо ҳамчун корманди созмони байналмилалии муҳоҷират корфармо нестем.
یعنی که وظیفه ما تامین کردن شهروندان تاجیکستان در کار به خارج نیست. فعالیت ما از چی عبارت است؟ ما در این برنامه‌ای که خود حکومت بریتانیا، مثلا حکومت تاجیکستان در سیمای وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی خدمات مهاجرت عملی میکنند. ما یک کمک رسان هستیم. ما فقط توصیه میدهیم، جهت‌های حقوقش هم میفهمونیم. یعنی که وظیفه ما حمایت مهاجر، تامین مهاجرت به خطر است. یعنی که ما رسیدگی میکنیم به هر یک مهاجر که در کدام گوشه دنیا که نباشد. و توصیه های من چی است در همین سمتی کار گفتن در خارجه؟ دو توصیه میخواهم تیم. یکم این است که وقتی که نفری در خارج کار گفتنی می شود، البته با متخصص مشورت کند. یعنی خود در اینترنت کار نکند، چون که میتواند که با کلام روبرو شود. این چونین وقتی که در مثلا یگون نفر در اینترنت مثلا مبلغ گذران گفت، البته با اون صحبت قطع کردن در کار. چون که ما باید در فکر خود در جا کنیم که یگان کارفرما وقتی شما را به کار گرفتنی باشد، بخصوص در خارج، از شما مبلغ طلب نمی کند. و اون مبلغ های قانونی که ما گفتیم، این مبلغ هایی بودن که برای ویزا بود و برای راهگیری. یعنی یگان خیلی مبلغ روان کردن به یگان کس لازم نیست. و اونایی که با واسطه واتساپ و با واسطه تلگرام و نمیدونم اینترنت جوی کار در بریتانیا وقتی همین نوشته ها را میبینید، شما با اونها باور نکنید، زیرا که مخصوصا کارفرمایی که در بریتانیا هستن، اونها این خدمت رسانی یا این کار رو با واسطه مثلا واتساپ و تلگرام تشویق نمیکنند. اونها در اونجا نیستند. یعنی همه اونایی که با شما صحبت میکنن، حتی اگر با زبان تاجیکی هم که صحبت کرد، فهمید که اونا قلاب هستند و این ذهنی سونی استفاده میشد. اونا میتونن صورتهای کسی رو، نوارهای کسی رو استفاده برند. شما به این باید داده نشوید. خب من برای شما بسیار سپاس میکنم، برای جمع همکاران شما، برای همه اونایی که هم در وزارت، هم در خدمات و هم در لایحه شما فعالیت میکنند. شما یک کاری بسیار خوب و کاری ثواب انجام میدین و من امیدوار هستم که بیننده عزیز صحبت ما را تا آخر تماشا کردن و شما همین نوارها را به آنها بفرستید که در فکر مهاجرت مهنتی و مهاجرت به بریتانیا هستند یا به کشورهای دیگر. و امیدوار هستم که ما همین گونه دانش رسانه‌ای خود را زیادتر میکنیم، معرفت حقوقی ما بالاتر میرود و ما فریب نمیخوریم. و من میخوام با هموطنان مراجعه کنم که وقتی که شما از سرحد کشور بیرون میروید، شما نماینده یک دولتی بزرگ هستید. شما کاری نکنید که مثلا برای نفرهای دیگری که بعد شما میروند مشکل ایجاد شود. شما از چهارچوبه قانون بیرون نشوید و بعضی عادت‌ها مثل پاره دادن و مثلا مثل فریب کردن و دروغ گفتن و مثل این چیزا را شما باید ترک کنید، به خاطری که برای دیگران مشکل ایجاد نکنید. یعنی هر کدام شما به قول سفیر هستین و یک پیام از خودتون میگذارین و در ذهن مردم، مثلا در بریتانیا، کاری کنیم که نسبت به مردم ما، نسبت به کشور ما همین گونه اندیشه‌های ناخوب پیدا نشوند و این از هر کدامی ما و شما وابسته است. امیدوارم. من برای یک صحبت جالب برای شما بسیار سپاس میکنم. اگر کدام یک اندیشه‌های دیگر داشته باشید، تشکر زیاد بر شما که این موضوع مهم رو پیگیری میکنید و این یک باعث آن میگردد که مردم آگاهیشون، سطح آگاهیشون بلند میشود و امید دارم که این برنامه خوب بود. تشکر زیاد بار دیگر. خب بیننده عزیز، ما با سید محمد دولتов صحبت داشتیم، مشاور لایحه مهاجرت به خطر کارگران موسمی از آسیای مرکزی به بریتانیا کبیر سازمان بین‌المللی مهاجرت و این صحبت اولی ما نیست و امیدوار هستم که صحبت آخرم نباشد و برای همه شما من برار، برکت و سعادت را آرزو دارم. سبحان جلیلov بودم. تا ویدیو پادکست های دیگر موفق باشید.